ایجا جای شما زنهای عزیز عروسکای خوش رو نگاه کنین. همه برای ترکیه با عکس دارن. خچون برا میبیارن دستی اول هم خوش روی براشون پاستل بیلیو، پالاتنسا، کووریک، بولیشت، پیژاما خلاص همش в наличии. اینم نگاه کنین دخترو. خچون برا میارن همش برای اوریجینالای. کاسه در کار اینم خیلی برندوی برای خوش رو مرامت качествои люкс марамат биёин хоҳен аз наздик биёин бинен хоҳен нависен доставкатон мекунанд. ире бинен қабулиштои фасони турки курпа пододеяльник анай хел полотенцо хулас ҳамаш ина чи хеле дидестен в наличии интихоб кунен даррава как шумода доставка мекунанд. ними борош хонадай боша нишон надодем духтаро дар кортон бошан нависен расмошонам мепартоянд. марҳамат муроҷиат кунен. و دخترکو نگاه کنین چه کووریکای خوش رو تونیفتم کامپلکتن تورецکی اوریجینال 350-300 سومون کم نیستای. من رسویدکا داره و узорой هر خیله داره. این یک طرفش برای ویایا و نه ایش باشه برای حجت خونه. نگاه کنین دویکای به حد فسونک اک طرف تستای 250 سومون. من رسویدکاش ببینین رسویدکای چومنی هم داره سویتلی هم узороش هم هر خیله. مرا در کارتون باشه دخترکو مرا رقمشون هم میمونم انتخاب کنین در و как доставкатон мекунанд ё ки биёин як бор аз наздик борошона бинен я намуд бор бисёр доран бори аввал дасти аввалай духтарако беҳад качестваш зурай бе паделка бори турки ҳама чишона метонен омада аз наздик дида харидорӣ кунен. духтаро нигоҳ кунен ҳами қадар дастархонаи фасони туркитон ёфтагим аҷоибот качестваш люксай бовар кунен. ина нигоҳ кунен да чихе хушрай пахтаи тоза узороша бинен хича бинен духтаро нигоҳ кунен чихе бисёр доран в наличии бори хичунай хичон бор мебиёран дасти аввалай марамат турецки оригинал бе паделка дар кортон боша 3 метраш 450 сомонай бовар мекунен. 600 сомона анами хел дастархона 450 сомон. ина 3 метраш боша 500 сомона. доставкаш бе пулай хоҳен биёин як буракак борошона бинен хоҳен дархост кунен доставкатон мекунанд. چی باره که دوران دخترای پاستل بیلیو پیژاما полотенца بولیشت خلاص چیزی دوران همش в наличии турецки оригиналай бор беҳад бисёр доран. мана марамат нависен биёин аз наздик бинен духтарако ё ки нависен расмоша мепартоен интихоб кунен. хай нигоҳ кунен духтарако чинда намхе борои хушрӯви люксови овардагиян. нигоҳ кунен инами пастелни билиёи оригинали турки 550 сомона якам сортуш бе паделкаш духтаро. ина марамат дар кортон боша акция рафтестай 450 сомон кардагиян. гулош узорош беҳад бисёрай. мана марамат нависен бо расмоша мепартоян интихоб кунен духтаро арусако яктай ҳами мегирен ку чанд сол ба сайтона шушта истифода мебарен ягон чим намешавад на рангаш дига мешавад на пад меброра хулас ҳама тарафаяй. марамат бори турки бора хичон мебиёран гуфтум ку духтаро чинда меёран беҳад качествои зурай борошон интихобаш зиёдай. бинависен биёин аз пеш бинен харидорӣ кунен 450 сомон турецки якм сорт. ина духтарако супер акция рафтаистай. нигоҳ кунен инами бренди катон боксай 900 сомонай ҳами пастелни билиёи турки оригинал 900 сомонай ҳама ҷода акция рафтаистай. мана 750 сомон. и акция духтаро медонен сатини тозая. и акция ҳамагӣ мумкин ки 10 рӯз давом кунада. марамат успет кунен ина дар кортон боша гилош ҳархелае шумо нависен расмоша мепартояндтона бора хичон мебиёранд духтаро хоҳен биёин аз наздик биненда иҷа ҷои арусакояй барои ки иҷадаку ҳам пижама меёбенам пастелни билиё полотенца подушка хулас ҳамаи чӣ доранд. занҳои азиз барои хона агар бори качествени мекофта бошед ина биёин хонашон бинен аз наздик харидорӣ кунен ё нависен доставкатон кунанд. мана 750 сомон бори оригинали 900 сомона. анаҳа духтарако боз ҳам акция нигоҳ кунен инамино оригинал турецки якм сортан хичон бора меёран. нигоҳ кунен курпа дора пастелни билиёи зимистона бигем курпа дора дута научка дора простин дора ҳичи намешава. курпаша свободна дар стиралка мешувен бовар кунен якта мегирен чанд сол истифода мебарен. гулошам бинен да чихе гулош бисёра шумо нависен бо расмоша мепартоян интихоб зиёдай.
акция рафтеста 700 сомон буд. Ами бор 700 сомона пастельни билёя ҳози акцияда 550 сомон штега. Марамат касе борои качествени пастельни билёи хушрӯ ёки пижама ва хеле чизако дар корш боша, ина биёен ами хоҳарака ҷоша бинен, бороша бинен, хачон миёран бора качестваш люксай, ҳам нархош нархои хубай. Вай кунен, муқоиса кунен ина нархо 550 сомон бо ҳамира бинен ки чанд сумай качестваи люкс. Баъд метавонен харидорӣ кунен. акцияи зури зур духтаро даранам хел пижамои тоза якум сорти туркӣ рафтестай. Мана нигоҳ куненда шумо фирмооша аҳамиятен кадом фирмоя, фирмои брендои ба қуввати гуфти гапо турецки оригиналош ҳам размерои майда ҳам размерои калон. Ина мина 250 сомон кам нестай. Ина марҳамат акция рафтестай 199 сомон. фирмаша бинен кадом фирмаи духтаро. вақте ки мехарен аз дигар ҷоям бихарен, ҳангоми харид ҳамин чиза аҳамиятен. 199 сомон акция рафтестай бора ёхчон мебиёран, нархошон дастрасай. баъдан аи бренди ба қуввати дигараш мана ин фирмая я и боша ҳози акция кати медонен 180 сомона. 180 сомон. Марамат качествошон люксай бора хучон миёран. дасти аввалай духтаро маҳқултон мешава. ина арусако занҳои азиз як бора как биёен аз наздик сифатоша бинен ҳама тарафа, баъд метавонен харидорӣ кунен. касе гирифтагии фирмо медонад чунки чихе качестваи зур дорану чандай нархаш. хулоса духтарако пастели билё дар корай то на пижама дар корай ё дигар чизо ҳатман рақамое ки дар рӯи экран ҳастай ҳамин рақамода нависен ёки страничкашон да вай кунен подписатсия кунен отметить кардагимшона борои новинкашон тез медроя бора хучон миёран, нархошон хубай. мана марамат биён аз наздик бо бинен. ана арусако диден ма шумода чӣ ёфтам. беҳад сачуқои фасони хушрӯви туркӣ. нигоҳ кунен дар як пачка 12 дона дора духтаро ба дараҷаш фасонай. ина ҳам патирибро дора, ина нуқрагӣ, ҳам тилогӣ дора. марамат вишивкаяй ҳамаш зар вишивка дар кортон боша духтаро. як пачкада 12 дона дора 170 сомон. нархи беҳтаринай бора хучон мебиёран. намои качествои зур сифатои беҳтарина бо нархи дастрас метавонен биёен аз наздик бинен. бор бисёр доранд. аз наздик бинен харидорӣ кунен духтаро ёки нависен доставкатон кунанд. беҳад нархошон дастрасай. як набори фасона нишонтон метиҳам. ира духтарако медонанд ки нархаш чандай. ай 1000 сомон зиёдай бовар кунен. ай 1000 сомон зиёдай. ина бо бренд ҳама тарафа муқоиса кунен нархора ба биёен харидорӣ кунен. духтарако акция рафтестай турецки оригинал 6 предмет дорад. нархаш ҳозир акция кати 850 сомон штегай. бисёртар арусако гирифтестиян. мана нигоҳ куненда покрывал дора 4 та навлучка дора. дата обычный дата дига боша нам хел фасоноа. баъд бо простин дорад. беҳад хушрӯ 850 сомон. хичабинен намудаш худаш маълумай ки чӣ хели борай. хулоса бори боӣ качестваи зур бора хучон мебиёран. ина марамат метавонен биёен аз наздик бинен пастелни билёшона ба дараҷаш хушрӯи качествои зур овардагиян. бинен харидорӣ кунен духтарако. ака нигоҳ кунен духтарако ман шумодаи чӣ ёфтам. анам хел полотенца барои поча. нигоҳ кунен духтаро турецки оригиналай калонаки фасонаки хушрӯай 60 сомон. турки оригинал 60 сомон. марамат чанд расветка дора. касе дар корай метавонен интихоб кунен. доставкатон мекунанд. беҳад хушрӯ качестваш леки зури баъд бидай духтаро. ина 60 сомонӣ. агар комплект дар кортон боша марамат иҷада лицвойшам астай, баннашам астай, ҳамаи ҳамино турецкиян. саунашам астай. хулас ина арусако иҷаҷои шумояй. биёен пастелни билёям, курпаям, пододеялникам чизе дар корайтона меёбен. ина биёен аз наздик тамошо кунен, бинен, харидорӣ кунен. нархои беҳтаринай. ина я курпоотон пилагия курпошон оригинал, синтифонои оригинали туркӣ бидай духтаро. як одама доранд, ду одама доранд. бо лиштои хушрӯ доранд. хулас нами турецки дар кортон боша бора хучон миёранд. дасти якмай. ина биёен нархи наво кунен ба ҳазур бинен баъд харидорӣ кунен. нархошон ҳозир бо чӣ хеле гуфтум акция рафтестай аз сари ҳар якташ 50 сум 60 сум ба ками арзон кардагиян.